Салом, чӣ хеле ки ваъда дода будем, мо эффекти шамшери лазера шуморо тарзи тайёр карданашро ёд метиҳем. Вақте видеоро дар After Effects мепартоем, видеоро гирифта як композитсияи нав месозем. Ҳам поён дар сурати композитсия аст, видеоро омода мебарем, худаш як композитсияи нав месозад. баъде ки композитсияро сохтем, ҳамун кадри даркори шумо, кадре ки бояд шамшер ҳамхиранги лазер дошта бошад, чӣ хеле ки дар кинои Звёздные войны буд. Ма хай ҳамин момент 11 моментша вибр мекунам. хубтарш анами момент ман даркора мешаҳам момент. Анами момента мегирем, дар поёни кнопкаи рости мишкаро меҷиқем, new ва аз new solid да мерем, яъне ки аз солиди нав месозем. баъд вақти сохтанда ҳамун дурусти кадре ки интихоб кардаген, ҳамун new solid-а ҳамун рост мемонад, яъне ки пеш айвай ҳамун эффект наёяд. ҳамун кадри даркоритон вақте ки бихоҳед биям, ҳамун вақте ҳамунро вибр кардем, рости кадра тамомҷара мепарем. баъд мерем эффект. рости гап чи ёдум бурам шумо да гуфтанда, эффекти саббера шумо бояд скачат кунед, таи видеода ҳаст, таи ссилкаш, ҳамунро скачат карда установка кунед, худаш мебурояд. вақте эффекта мерем, видео Copilot ва саббер мебурояд худаш. ҳола онда меҷиқен, эффект рӯи экран мебурояд, дар он new solid добавид мешавад. ба болои Black Solid сохтагира кнопкаи мишкара меҷиқен, кнопкаи тарафи ростша мерен, ҳамунҷа blending mode ҳаст, ва ҳам blending mode add да меҷиқен, то ки ҷои сиёҳӣ ҳамун эффект гум шавад, то ҳамун чӣ мона саббер худаш, яъне ки ҳамун лазер худаш мона. ки дидед ина тозаши ҷои сиёҳиш. баъд ҷа настройкаҳои эффект медурояд, core start ва core end аст. ҳар ду ҳамонро гирон мекунед, то ки дар ҳар як кадр ҳали шидани ҳамун эффект сохранид бишавад. ва ина поёни ҳамун лазер да бугем, қати болош ятайхе точка мебурояд, ҳамонро гирифта дар ҷои даркори шамшер мемонем. ҷои даркори шамшерда мемонем ва ҳозир баъди ғавз кардан дига шоз мо мефаҳмонем як ҳамун кнопкае ки як кадр мегузарона, ҳамун кнопкаро меҷиқем, бо як кадри дига да мебинем. агар ки кадри дига да мисол наҷанбида боша, ҳамун чие ки шумо типа шамшер истифода бурдагед, ҳамун кадрда наҷанбидагӣ боша, дар ҳамун рости ҳамун эффект боша, бо алиш мекунем, меҷиқем, як кадри дига да мерем, то ки бибинем. мисол неҷа иваз шуда буда, гирифта исм меорем. хуласи гап, ҳамхе ҳар як кадрда якта ба якта алиш мекунем. и тайёр кардани ҳамхе видео вақта бисёр мегирад, яъне ки ҳар як кадри ва оста иваз кардандако. барои ҳамин аз мая шумодаки аз совет шумодаки вақти он видеоро запис карданда, ҳамун ҳаракати
шамшере ки дар дастона он ҳаракати чеки типа шамшер истифода мебаред, ҳамонро тез ҳаракат битиҳем ки осон шава монтаж карданда. ва ҳам ҳар якча кадр ба кадр алиш мекунед. ҳозир ман хубтарш я истшаха фаҳмидем ки ҳамаш кадр ба кадр буда. хубтарш ҳозир ман шумо дар ҳисса дига настройкаи эффектро фаҳмонам. чиқадар ки дар ин настройкаи эффект мебинед якумда select навистагӣ аст. вақте дурям будроин дигаша вибр кунед, мисол arc react ё ҳар чеки шуморо маъқул вибр кунед. ҳар якташ як намуд дора, яъне ки як хелаш ба монанди токи электрикӣ мешавад, як хелаш ба монанди алом мешавад, як хелаш ба монанди чиёзи фок аст. фока бинем бо чӣ бошад. ба сабаби процессор камтар ма сос кор накардан меистай, барои ҳамин ба фикрам ки камтар скор кардистай. ина бо ихе мешидастам фок шуда. ҳозир бо якчанд та дига шавидем ку ҳозир файр бошад, файра бинем ё хит бошад. якта ҳамиро рози бинем ку бояд ба монанди алов бошад. инам аз гост бут ина кунем файр. не файр бо иҷа поён дааст. метунем ки мо рангша иваз кунем. ҳар ранге ки мода мефура ба ҳар як намуди ҳай мо метунем ранги дилхоҳи худмонро интихоб кунем. барош ма он селектор интихоб кунем, барои ки боқӣ монда чора фаҳмонанда бо селект состар мушоҳида карда мешавад. селект ҳамон шакли пешинаи худаш, шакли аввалаи худаш ки ба монанди лазер буд. default мо ва иҷода як эффекти дига ҳаст. як эффект аст бахшиш эффект нео. як настройкаи дига дорам эффект enable glow, яъне ки ҳамо як бигем ки як настройка ҳамо эффекта мекушад ва барои тезтар ҳамо видеоро монтаж кардан кӯмак мерасонад. яъне ки вақте агар ҳамон функсия ями эффекта бикушед нахе тоқа сафед хат мемонад, лекин шумо метавонед бо охирда ҳамон функсияро дар бигиред. лекин дар вақти монтаж кардан ман шуморо тавсия метавонам ки ҳамонро бикушед то ки тезтар монтаж карда тамом кунед. дар инҷа бо ҳаст core size. вақте вай калон кардед ҳамин эффект сабер худаш ғавз сар мешавад, размераш калон мешавад. калони бачаст ба фикрам. ҳозир майдатарш мекунем. вақти иҷода боз намедонам glow spread ҳаст ки ҳамо
ранге ки аз худашам нур я равшани метиҳам ӯ эффект ҳамора камтар размеша зиёд яъне ки миқдори ҳавои зиёд мекунам миқдори ҳам рӯшаниро кам мекунам ва фикр мо кам кардем камтар рӯшан кардан дакор яъне ки дар як самти дар як миқдори муайян ҳаморо интихоб кунед ки эффект камтар ба ҳақиқат наздик бошад. نعم بسیار انا همین طور رفیقم خوبتر است انا باز هم خوبتر شد باز در ویدیوی دیگر میبینیم خیر تو دیدار